салом дӯстон, шаби гузашта як қатор бозиҳои ҷолиб ва диданӣ баргузор шуданд. Дар рӯзи якум қариб ягон сурприз набуд. Ҳатто дастаи Челси ғалаба ба даст овард. Охири сол ки омадааст, акнун дар ҳамаи чемпионатҳо ҷоизаҳо бурд карда мешаванд. Аллакай хабар доред ки дар серия А Скудетто соҳибашро ёфт. Дар Испания ҳам исми як дастаи ғолиб маълум аст. Агар ин видеои моро то ба охир тамошо кунед, аз охирин навигаруҳои футбол хабардор хоҳед шуд. Ҳатман лайки қиматбоҳои худро гузоред ва агар кори беҳтаринро карданӣ бошед, ба канали мо обуна шавед. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро бозиҳои нимфинал интизор аст. Реал Мадрид дар интизори омадани шогирдони Пеп Гвардиола аст. Милан дар бозии хонагии худ бо Интер рақобат мебандад. Чӣ гуна сурпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои ин ва дигар рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо бародарон, донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. хуб, беҳтарин бозиҳоро ба хотир меорем. Аз ҷиҳати муҳимият бозии асосии шаби гузашта рақобати дастаҳои Реал Мадрид ва Осасуна дар финали ҷоми Испания буд. Осасуна чанд сол қабл дар остонаи муфлисшавӣ қарор дошт, аммо ҳуқуқшиноси хуб ва клопи испанӣ ин дастаро наҷот доданд. Акнун Осасуна дар финал бо Реал Мадрид бозӣ кард. Рақобати дастаҳоро доираи хеле зиёди мухлисон интизор буданд. Реал барои гирифтани аввалин ҷоизаи худ дар соли ҷорӣ мубориза бурд. Осасуна бошад, пас аз гузораи чандин сола барои ҷоиза мубориза бурд. Акнун сол айни замон беҳтарин вингери канори чап ки аст? Винисиус, Рафаэл Ляо ва ё ки Мартинелли. Шумо киро интихоб мекунед? Дар ин рақобат Винисиус боздоштанашаванда буд. Аз канор ду нафарро бар муқобили ӯ махсус монданд, вале Вини онҳоро навбат ба навбат паси сар мекард. Айни ҳол мушкилии асосии Винисиус неъмарбозиҳояш ҳастанд. Агар онҳоро ҳам кам кунад, беҳтарин хоҳад шуд. бозии муҳим дар Англия рақобати дастаҳои Манчестер Сити ва Лидс ба ҳисоб мерафт. Маълум ки фаворит ин ҷо Манчестер буд, аммо Лидс ки барои боқӣ мубориза мебарад, тавонист нақшаҳои чемпионшавии Манчестер Ситиро барҳам диҳад. Шогирдони Гвардиола бо ҳисоби 2-1 ғолиб омаданд. Аҷиб ин ки Холланд гол назад. Гвардиола ҳатто пеналтиро ба Холланд надода, ба Гюндаган дод. Бозингари олмонӣ хато кард, вале мағзи масъала ин аст ки Холланд пеш аз рақобат бо Реал Мадрид ташнаи гол аст. Ливерпул ҳисоби дӯстдоштаи худро пайдо кардааст. Дар бозии дишаба ба мисли рақобати пеш аз ин мерсайдиҳо бо ҳисоби 1-0 дастболо шуданд. Брентфордам имконият дошт, аммо шогирдони клуб ғалабаро нигоҳ доштанд. Ливерпул ба зинаи панҷум баромад ва аз топ-4 танҳо як хол кам дорад. Клуб дар ин бора ишора кард ки мо метавонем ба Лигаи Чемпионҳо набароем. Манчестер Юнайтед дар се бозии дигар дар ҳамаашон ғолиб мешавад ва мо аз мусобиқа шояд бенасиб кардем. Дар Англия як мӯъҷиза шуд. Челси зер роҳбарии Лемпард ғалаба кард. Онҳо Борнмутро бо ҳисоби 3-1 шикаст доданд. Дар мавриди Челси инро гуфтан аҷиб аст, аммо онҳо рохати Премер Лигаро нигоҳ доштанд. Лондониҳо имконияти гирифтани рохати Лигаи Чемпионҳо ё Лигаи Аврупоро аз даст доданд. Тоттенхем ҳам тавонист бозии ин даврро бо ғалабаи худ ба анҷом расонад. Дар Италия дастаи Рома давру ба давр поин рафта истодааст. Рақобати муҳимтарин дар бозиҳои шаби гузашта дидори дастаҳои Интер ва Рома буд. Ин бозӣ барои мавқеи тимҳо дар ҷадвали мусобиқа ва рохати Лигаи Чемпионҳо аҳамияти бузург дошт. Шогирдони Инзаги бо ҳисоби 2-0 бозиро ба нафи худ тамом карда мавқеи чоруми ҷадвалро аз худ карданд. Дар Италия танҳо мавзӯи рохатҳои мусобиқаҳои аврупоӣ муҳим аст. Чемпион аллакай маълум мебошад. Рақобати дигари муҳимтарин бозии дастаҳои Милан ва Латсио буд. Шогирдони Стефано Пиоли бо ҳисоби 2-0 дастболо шуданд. Расониҳо ҳам барои рохати Лигаи Чемпионҳо мубориза доранд, вале айни замон берун аз топ-4 қарор доранд. Латсио метавонад зинаи дуввумро аз даст диҳад, агар имрӯз Ювентус Аталантаро шикаст дода тавонад. Пас туриниҳо ба мавқеи дуюм мебароянд. Бавария бар Вердер дастболо шуда фарқати холҳоро аз Борусия Дормунд ба 4 имтиёз баланд бурд. бозии муҳимтарин дар Фаронса рақобати Ланс ва Марсел буд. ин рақобат мубориза барои зинаи дуввуми ҷадвал буд ки аз Лигаи 1 Фаронса рохати мустақими даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳоро медиҳад. Ланс бо натиҷаи 2-1 бозиро тамом карда ба зинаи дуввуми ҷадвал баромад. То охири мавсим 4 даври дигар мондааст ва фарқият аз ПСЖ айни замон танҳо 3 хол мебошанд.
Томас Тухел мехоҳад бо Дембеле кор кунад. Барои якҷо шудани онҳо ё Тухел ба Барселона равад ва ё Дембеле ба Бавария. Рафтани Тухел ба Барса акнун аз эҳтимол дур аст. Ӯ имконият пайдо кард ки бо Бавария ба натиҷаҳои баланд расад. Пас аз ин ҷо танҳо варианти дуввум мемонад. Бояд Дембеле ба Бавария равад. Тухел шахсан ин футболбозро аз Барселона барои кору фаъолияти якҷоя дар Бавария даъват кардааст. Ин ду нафар замоне дар Боруссия Дормунд якҷоя кор мекарданд. Тухел бовар дорад ки Усман Дембеле метавонад дастаи Баварияро хеле қавӣ намояд. Агар ба мавқеи Дембеле дар дастаи Барселона таваҷҷӯҳ кунем, ин трансфер метавонад рух диҳад. мағзи масъала он ки пас аз осеби бардоштаи Усман мавқеи ӯро Рафиня ба пуррагӣ ва бемушкилӣ пур кард. бархе аз мутахассисон ҳатто бар он назар ҳастанд ки фоидаи Рафиня ба Барселона бештар аст. барса ки аз ҷиҳати молиявӣ на он қадар ҳолати хуб дорад, метавонад Дембелеро ба Бавария фурӯшад. Неймар метавонад ба дастаи Реал Мадрид гузарад. Аз нигоҳи аввал ин хабар ба фантастика монанд аст, вале он метавонад асоси воқеӣ дошта бошад. Бозингарони бразилиятабори Мадрид, яъне Кентои Неймар хоҳиш доранд ки футболбоз ба онҳо пайваст гардад. ҳоло дӯсти онҳо дар вазъияти ногувор қарор дорад. ӯро аз Париж пеш карданиям. баргаштани ӯ ба Барселона дигар мавриди назар қарор надорад. барса маоши баланди ӯро дода наметавонад. Реал дар ин мавзӯъ ҳолати беҳтар дорад. онҳо маоши бозингари бразилиро дода метавонанд. шояд худи Неймар хоҳиш дорад ки карьерашро дар ПСЖ идома диҳад, аммо фаъолияти ӯ дар пойтахти Фаронса тамом шуд. кулли мухлисони дастаи ПСЖ сарҷамъшуда изҳор карданд ки Неймар бояд аз ПСЖ равад. матни мухлисони ПСЖ чунин аст: Неймар ва Месси бояд аз дастаи мо раванд. мо дигар намехоҳем чунин бозингарон шарафи дастаи моро ҳимоя кунанд. мо мехоҳем самти рушди даста тағйир ёбад. баъди чунин хоҳиши мухлисон роҳбарият бояд сари ин масъала андешаи ҷиддӣ кунанд. бори аввал нест ки масъалаи гузариши Неймар ба Реал ба расонаҳо роҳ меёбад. қаблан гуфта мешуд ки Флорентино Перес мехоҳад Неймар дар дастаи ӯ бозӣ кунад. тибқи баъзе хабарҳо финтҳои Неймар, найрангбозиҳои ӯ ва аз ҳама муҳим идораи тӯби ӯ ба президенти Реал хеле писанд аст. Неймар ба мухлисони ПСЖ писанд нест. баъди гузаштан ба Реал тарафдорони Барсам аз ӯ рӯй мегардонанд. ба ҳамин тамом бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.